Ира бинен духтаро чихе аднатонни двойкои фасон омадагиай дар ҷои апай назокат чихе хушрӯчаян медонен то 60 размер астай нарх бошад нархи беҳтарин 130 сомон бовар мекунен ина марамат то 60 размертонам меёбен паплинакошон беримандои ғавси хушрӯчаи двойкаян ҳамагӣ 130 сомон ҷои апай назоката аллакай ҳама медонад духтарако нигоҳ куненда буракои хушрӯ бисёр овардагиан ҳозир навор гирифта ҳамаша якта ба якта нархошкати мефаҳмонамтона бозори корвон тарафи тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат ина духтаро двойка мепурсиден апай назокат шумода двойкаҳои фасон овард марҳамат касседа дар кораи рубашични дарозаки хушрӯ то 60 размер доштагӣ паплинак оригинал ина аз наздик биненда чихел фасончая нарх бошад стойка варадника диден нарх бошад ҳамагӣ 130 сомон марҳамат духтарако вариантҳои беҳад фасон шушта мепӯшен сабукак ҳами 130 сомоне марҳамат бозори корвон тарафи тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат ин моделҳоро диден духтарако чихел хушрӯ ина касоне ки тигр мепурсидан ҳозир тигр трендай ҳам куртои фасони хушрӯвуш ино замок дорана ҳам куртои фасони хушрӯвуш ҳам анаи моделакоша бинен чихел хушрӯ ҳамагӣ 140 сомонай бовар мекунен бо материалоша намеген ҳам хел фасонай материалош аҷоибот марҳамат дӯстони азиз духтаракои хушрӯ занҳои азиз ҳатман ҷои апай назокат биёен анамихе куртои фасона 140 сомонӣ метонен ки харидорӣ кунен ина ёра мешава ки болупӯш бар ин пӯшен диден тигракои нав и танадаку бо аҷоибота як модел мешиду мепӯшид ирама шумода нишон медодум ку вапше беҳад фасон ина дигар цветошам ҳастай нархи шокай бовар кунен 140 сомон бозори корвон тарафи тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор ҷои апай назокат ира бинен бисёриҳо платьёи аднатонне мепурсанд марҳамат стилҳои туркӣ кати духтагиай леки пашрифи тошкентай марҳамат ина дар кортон боша ҳамхе паплинакаш хушрӯ ҳамқа хушрӯ духтагиай 130 сомон бовар мекунен дута цвет дора размерош чихелай то 54 размер ҳастай платьюшка марҳамат 130 сомонамагӣ ана баъд нигоҳ кунен ино бошад двойкаяй двойкачаи фасони бар роҳатак диден аз ду тараф разрез дора брукошонкати мана сеттагили хушрӯ иношам 130 сомона двойкара диден дарозиша дидена ино двойкаи дарозан бо брукошонкатиай 130 сомон дар ҷои апай назокат духтарако бозори корвон тарафи тиллобозор даян биёен байни 8-ум 9-ум дарвоза байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор марҳамат омада аз наздик тамошо кунен инаи двойкотон чансмай инаи модел двойко боша 120 сомон духтаро нархҳои беҳтарин канира светкош ина ёра нигоҳ кунен духтаро бо ёш 120 сомонай диден двойкои арзон будай ина биёен бинен бо куртои духтагӣ тайёри тоҷикона мепурсанд марҳамат куртои миллӣ паплинакои сабукаки хушрӯ духтакошонам бинен чихел фасонакай дар ҷои апай назокат омада 120 сомона ина марҳамат 120 сомон размеро бошанд то 60 ҳастай мана духташона бинен кокетка дор ҳастай мана ин модел ҳастай хулас чанд моделу чанд фасон ҳамаш 120 сомон инчунин анам хел болупӯшако ҳастай ин болупӯшора мешава ки курта бар ин пӯшен белимандояй мешава болупӯш бар ин пӯшен иношам 120 сомон ана баъд инаи куртора нигоҳ кунен паплинакои хушрӯ ина гулчамайдои фасон ҳама инами курто 120 сомон дар ҷои апай назокат бозори корвон тарафи тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза 9-ум қатор анаи двойкошам ҳамин нархай духтарако 120 сомон биёен аз наздик бо бинен буракошона боварӣ дорум ки маъқултон мешава агар наворода хушрӯ надидеста бошен ку духтаро расмоша нависен расмошам мепартояндтона
духтаро лайсинои сисомона бо омадагиай ҳози ҳам двойка нишон метим, ҳам лайсинои фасон нишонтон метим дар ҷои апай назокат. Марҳамат биёен ина бибинен чихе хушрӯчанд чанд модел доранд. Ҳамаи ҳами сисомона ина духтаро занҳо ҳам почаҳои ускиш дар кор боша ҳам кушотакош тамоми моделош апай назокат овардаи сисомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7 ва 8 дарвоза 9 қатор. Баъд нигоҳ кунед двойкора диден духтаро чихе хушрӯчай 120 сомон бовар мекунед. Ина мехе двойкаи паплинаки сабукаки хушрӯ дар ҷои апай назокат 120 сомонай. И тараф паплинакора бинед духтаро ва ёра бинед чихе хушрӯчаян 120 сомон. Ҳами двойко ҳамаш новинкаян духтаро. Бо биёен аз наздик як буракак биненда боварӣ дорум ки маъқултон мешава. 120 сомони тамоми намудаш ҳами 120 сомон. Элон духтаракои хушрӯ двойкачои 150 сомона акция шидагиай грандиозная акция 80 сомон. Марҳамат биёен пеши апай назокат ина 80 сомон паплинакои хушрӯ то 60 размер дора бовар мекунен 80 сомоне. глоша бинен амқа глош бо хушрӯай амқа бисёрай разваёшуна нигоҳ кунен дарозай қадошон диден бисёриё қади дарозша мепурсдан. Марҳамат апай назокат овардай ҳамагӣ 80 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7 ва 8 дарвоза 9 қатор. Баъд духтаракои азиз касоне ки двойкачои 50 сомонаи апай назоката мепурсидан мана двойкаи 50 сомонашунам бисёр омадагиай. Ина остин калтакои фасон и глора бинен охи ҳам қаглакои хушрӯ бисёр омадай. Мана марҳамат кадомеша мегирен 50 сомона. Ина мани кендам нишонтон битиям як буракак бинен 50 сомон. Ина ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ ҳамаш 50 сомони. Ана баъд остин дароз шамастай двойкора остин дароза 60 сомай. Як бурак хе нишон метиен духтарако 60 сомоношунам фасонай. Ина озирак нишонтон метием бинен. Двойкои остин дароз духтарако мепурсдан марҳамат 60 сомон. Мана остин калта доран 50 сомон, остин дарозош бошад 60 сомон дар ҷои апай назокат. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7 ва 8 дарвоза 9 қатор. Марҳамат биёен духтаро и глоира бинен охина тигршам ҳастай вариант хеле ва хеле зиёдай. Остин дарозош размерош то чанд боша? Ва дидена духтаро то 60 размер доран. Марҳамат 60 сомон. Ана иёш боша остин калтай чихе ози нав наворда нишон додум. Инош 50 сомон. Остинашон калта ина бинен мани кенда чихе хушрӯчай. Болопушам овардена? Болопушотон 100 сомон ина. Сабука касе болопуш мепурса марҳамат апай назокат дора ҳамагӣ 100 сомон. Иҷа бо куртои паплинаку дигар чизо бисёрай. Ё чанда? 100 сомон киртапочая на киртапоча 100 сомон. биёен бо аз наздик тамошо карда метавонен ки харидорӣ кунен. Омада натонен духтаро бори дигар такрор мекунам агар наборода хушрӯ надиден бинависен расмоша мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Анаи куртоо кам мондагиай духтаро ҳамаш куртои қиматиян акция эълон кардагиан нигоҳ кунен. Инаи итальянкай анаи глакора бинен чихе хушрӯчай ана мино ҳамаш акция шидагиай медонен чанд сомон 100 сомон. Ҳамагӣ 100 сомон духтаро и пешакша бинен кори дастӣ рафтагиай чихе фасон 100 сомон. кадомеша мегирен 100 сомонӣ дар ҷои апай назокат. Бозори Корвон даян тамошо бино биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор ина ёра бинен ва ира бинен чихе хушрӯай кам мондагиай духтаро ба назар бигирен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор як байни медонен байни 7 ва 8 дарвоза мешава 9 қатор ҷои апай назокат. биёен апай назокат двойкои 50 сомаям дора 60 сомаям дора 80 сомаям дора борошон беҳад зиёдай духтаро арзонай.